як қасами занталоқ ва дуздии шавҳар рӯзгори Салтанат Ятимова, сокини 47-солаи ноҳияи Ваҳдатро 20 соли ахир талху бадбахт ва бо 2 фарзанд сарсону дарбадар кард. шавҳари аввали Салтанатро ба дуздӣ муттаҳам карданд, аммо қасам хӯрд ки дуздӣ накардааст. баъдан кормандони пулис ӯро дастгиру ба гуноҳаш иқрор карданд ва ин боиси аз хонаи шавҳар рондан ва оғози бадбахтиҳои Салтанат шуд. адел додиш, адел бурд маҳкамаш кард, қасам хӯрд ба ман ки зани ман ба ман 3 талоқ. хисрам гуфт ки буро гуфт ки ту гуфт хунау дани ман ҳаром мекунӣ, гуфта сар додагия. ноилоҷ шудам, буромадам омадам, авқот мекардам, намехӯрдам. мегуфт ки оби ту ҳарома, туро сар дода. ман меоям акам маҷбур мекард ки буро ятара бигӣ, ятара. Салтанат иҷборан бори дуввум шавҳар карда соҳиби як писар шуд. писараш дар кӯдакӣ фавтид ва он мард ҳам бо баҳонаи дуруст нигоҳубин накардани фарзандаш Салтанатро аз хонааш ронд. бори сеюм Салтанат ба хотири ба духтараш дар кӯча намондан шавҳар карда соҳиби як духтар шуд. аммо мард духтари калонаш аз шавҳари аввалро қабул накард ва талоқаш дод. акам ба зиндагӣ хича, апам ба зиндагӣ хича. хуна дорам, мара раҳ наметия. ман як пиёла чой бихӯрам, мега ки и дарди сара чида омада, бихеза бирава. дару ман меган, дар пиш ман меган, зимистон чанд бор рафтам, язнам сирм ка, апам сирм ка. хунаву апам мерам, апам сир мекуна, язнам сир мекуна. баъд аз солҳои тӯлонии дарбадарӣ бо 2 духтар ки ягон манзили зисти муайян надошт, маҷбур шуд бе иҷозат ба як манзили нимасохти бедару тиреза дар канори шаҳри Ваҳдатро ки акнун зиндагӣ мекунад, ҷойи зист интихоб кунад. соҳиби манзил пас аз огаҳ шудан ба наздаш омад, аммо вазъи ногуворашро дид ва иҷозат дод муддате дар он сохтмон зиндагӣ кунад. аммо то ин замон як ҷавон духтари калонашро бо фиреб ҳомиладор карда партофт. 5 сол пеш маҷбур шуд духтари 19-солаашро ба марди дигар ба шавҳар диҳад ва бо духтари хурдиаш дар ин сохтмон танҳо зиндагӣ кунад. сараш аз кӯдакӣ маъюб аст, чашмонаш нобино шудааст ва маризии қанд дорад. мехоҳам ки ман дигар дар хонаи мардак зиндагӣ накунам. дилгир шудам, зиқи сил шудам. худамро ҳарахширо намебинам. зиқи сил шудагиам. ман намедонам чӣ кор кунам, бикушам. Салтанат қаблан дар хонаи ҳар нафар тамоми корро мекард, аммо акнун дигар кор кардан наметавонад. ҳамқа чиркина медурам, ҳамом мешум, туалет мешум. дар ин хона бояд хуна акобир мегуфтанд, ӯ да кор кардам. оғил мерафтам, мегуфт ба шиланго охироро бушу мешуштум, изморо бикаш мекашидам, тапакома бидуро медуровардам. ҳама кора мекардам. чӣ медод? ин қаҷирғот медод, як салафат мегуфтам. ба ҳар гӯшае ки дарбадар мешаванд, духтари хурдиашро он ҷо ба мактаб медиҳад. ҳоло дар синфи 6 мехонад. ҳар ҷо ки меравад, аз ҳамсинфону дугонаҳо ҳамеша таъна мешунавад, зеро падарашро надидааст ва намедонад кӣ аст. میگه شما خونه نداریم سا میگه هرچی میگه پدرم زن داره ما رو نگه نمیکنه. аммо саргардониҳову азият ин кӯдакро дар хурдӣ бузург кардааст. ӯ мисли дигар кӯдакон орзуи либосу ороиш ва телефону сайру тамошоро надорад. میخواهم بخونم صاحب جای کارشم و چای اردم کنم از اون نکشم رنگی چون. Салтанат чанд дафъа қасди худкушӣ кард, аммо ҳамин орзуву ниятҳои духтари хурдӣ ӯро ҳар бор аз ин нияти бад баргардондааст. мегум хма бикшам, ё бе саркалон мемонанд, ё бераҳам мешавад, ё чӣ мешавад. ҳамин ишқ қилиб ки ҳамин қапида хма ба зур шиштам. Салтанат ва духтараш ҳеҷ манбаи даромад ва кор надоранд. мунтазир менишинанд ки кадом дастбахайр барояшон кӯмак кунанд. ғизои маъмулиашон чой ва нон аст. ҳама либоси тану ҷиҳози рӯзгорашонро афроди хайрхоҳ кӯмак карданд. ин модари дарманди нобино ва духтараки ноболиғаш танҳо мунтазири инояти худованд ҳастанд.